Ассалому алейкум дӯстон. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Хуб аст иншоалло. Саломатиётон нағзан. Камтар тема дига хешед, фонам дига хешдагай. Ва чӣ хел ки мебинед, на падаркои нава боиҷа мондем. Хобардарез, оз ячира мегумтон. И падарка фақат барои одамое дода мешавад, ки ай магазини мо омода телефон мехарад. Фақат барои клиентои мо. Масалан, одамое ки ай мо телефон мехарад, значит клиенти мо ҳисоб мешавад ва соҳиби як падарка мешавад. Мисол, фарқ надорад ва кадом намо телефон харидорӣ мекунад. Телефони ями минимум ҳам арзон 6000 рубл бошад ёки 5000 рубл бошад. Ай ҳам телефон саргаи то любой телефон ай магазин мо телефон харидорӣ кард, соҳиби падарка мешавад. Ва имрӯз ма хостум ки шумо нишон бидем ки дар магазини мо, яъне ки именно дар дарями шарик кадом намуди падаркаҳо ҳастанд. Ва инҷа бошад ҳамаи падаркаҳоро шумо ҳамҷа тал задагӣ мондагӣ. Мисол, ай баъзе наушникош, мисол, ай на наушник ҳаста ду намуд, наушники беспроводной ҳаста. Ай компания Mivo ки зарядаш 20-25 соат чётка мебарад, гарантияш метиҳам, даже 2 ҳафта гарантия метиҳам дар ин наушник. И беспроводноиш. Бо ҳамин наушники ҳаста, проводноиш ҳаста, чизаш, вакуумниш ҳаста, безвакуумниш ҳаста. Ин наушники Mivo ҳаста ҷада. Ин наушник бошад зарядаш 20-25 соат мебарад. Именно ман худам ҳамин наушникро истифода мебарам ва дар метро шумпадавлени ҳамаш чира чётка қабул мекунад. Зарядаш 20-25 соат қатъи ҳеч мебарад. Наушник худаш 5-6 соат. Бардоре ки ҳамин хели наушникро истифода мебаред, дар комментарий нависен. Бисёриё гуфтестан ки наушники Mivo итирамо мегирем, мақсад наушникое ки ту ма нишон метӣ, ин наушникам 300 рублаи чи ай? Меган оптовия ёки 300 рубл мехари оптовиша. Бардоре ки ҳамин наушникро харидаган ай магазини мо именно Mivo. Як бор дар комментарий нависен ки зарядаш чанд соати бурдастай мардагори. Штоби ки ҳамо одамое ки негатив нишкан бафаҳмем ки чӣ хел наушника ва мо чӣ хел наушника падарка достем. Ин наушникҳо ҳастанд, мисол аҷа харид ки 50 дона ҳам хел наушникай ва калонкои компания Хоко Барафон. Ай ҳар ду компания калонкоҳо ҳастанд ки нархи фурӯши ҳамин калонкоҳо дар магазини мо 1200-1500 рублианд. Бардоре ки ҳам хели калонкоҳо бурд кардаган ай магазини мо ва худшон медонанд. Ва як бор комментарий нависен, и калонкоҳо бошанд зарядбаришон 3 соат 4 соат мебарад ва бемалол метавонед ки ба ин калонкоҳо туи заказ гирифтан гирӣ. Ва ин намуд калонкоҳо ҳай компания Хоко ва Барафон. Ва повербанкҳо бардораи азиз, повербанкҳоро масалан ҳамаша як намуд повербанк намондум. Повербанк размерошон чӣ хел. Повербанк мондум размераш 5000 мач. Яъне ки 5000 мач ин маънои дорад ки телефонто як бор пур мекунад. Ин повербанк 10 дона. Ва повербанки 10000 мача ки телефон 2 бор пур мекунад. Ва метавонад ки свободно телефони тира мисол андроиди ки ӯздани мамина 5000 мачан 2 бор пур мекунад. Ино бошанд 10000 мача повербанк. Ай бошад 20 дона повербанки 10000 мача ва 10 донаи дига повербанки 20000 мача мондум бардори азиз. Ва именно барои шумо ай. Барои одамое ки мисол мебиёнанд ай магазин мо телефон мехоҳанд. Фарқ надорад кадом намуди телефон. Ва мошинка мондум, тримерои Кронер профессиональни ва ин ҳам барои ришгирӣ, ҳам барои мӯи сар. Ва ҳозир чӣ мекунам, шумо нишонтон метиҳам. Просто шумо аҳамият битен. Компания Кронер ва Кронер на бардори азиз мошинкаро нигоҳ кунед. Мошинкаро аҳамият битен. Дар дари зарядник ҳама чи насадкош ҳаста. Ин скортуш, ин коркиниш. Метавонед ки бемалол аҳамият битен чӣ хел мошинкай. Ва ҳамин об мошинкаро падарка мондагин бардори азиз. Одамон ки мисол бо мегӯм ки мисол телефон мехарам ва нархномаи телефонҳоро шумо метавонед ки ай телеграм канал мо бинед. Телеграм канал дар описанияи видео мешавад. Телеграм канал ёки телеграм дар Realfon Москва нависен, нархномаи телефонҳо дар ҳамонҷо мебурояд. И падаркаи мошинкаҳоанд. Ва ига бо чи ҳастай? Ва массажёр ҳастай бардори азиз. Массажёрое ки чӣ хел дестем дар магазин мо ҳамаи массажёр фурӯшаш 1500 рубл мефурӯшемаш ва массажёр 10 таи дига массажёр падарка мондагиам. И иҷа бошад телефон биёр брат, телефонҳоро биёр, телефонҳои спаргоҳоро. Ва ин массажёрро бошад бардори азиз. Массажёри ки дар дараш дар комплект 4 та насадка дорад. И худаш массажёр худаш. Ина бардори азиз ҳамин кор мекунад. И скортшам чётка баъд кор мекунад. Ва массажёра 10 та гуфтам, чӣ хеле ки шумо нафаҳмиден. 10 та дига массажёр мондагиам. И ишо як чиз дига нишонтон метиҳам, як дақиқа. Хоп. Ана инҷа як бардори дига мондина дар комментарий нависонда. Комментарий бобои лангаи дар видео пафтадем. Комментарий ҳамон бобои лангаи дар нависон ки брат мақсад телефонҳои кнопочниам бумон. Телефонҳои кнопочниам бумон. Ва масалан ман иҷа чико кардам 10 та дига телефони кнопочни овардам. Именно барои ҳам бардоро 10 та дига як коробка телефонҳои кнопочни овардам. И телефонҳоро падарка мондагиам. Яъне ки ин телефонҳо дар магазин, ин телефонҳоро ман дар магазин 1500-1800 рубли мефурӯшам ҳаминҷада. Ва 10 та дига хеле телефонҳои кнопочни падарка мондагиам. 10 та як коробкаи дига ин поёнда мисол. Ва
дуттай дига телефони Tecno Spark Go. Дуттай телефон мондагим ва ин телефона чикор мекунем бардори азиз. Дар дарини ҳами чиз павртагим видеоша. Боз ин я видеоро тамошо кунем да. Хоб, ана ҳами хел. Шарика ма худам ина ҷо кардам. Дар дарини миҷа ҳастай. Ин ҳами телефона, имина ма худам дар дарини ҷо кардагим. Tecno Spark Go. Свети сабзшам аст, сиёҳшам аст, сафедшам аст. Метавонем бемалол омодан гирем ва рақаму барои муроҷиат дар рӯи экран бемалол муроҷиат кардан гирем ва бардори азиз, ин чиз чиста барои клиентои худам, чиста барои клиентои магазини Realfon, чиста барои бародарое ки через YouTube Умедҷон техноблог мебиён ай магазин мо харидорӣ мекунанд. Чиста барои ад души барои ҳамин бародаро и падаркоро мондагим. Да, метавонем ки бе падарка мисол ҳаст, намегӯм ки нестай. ҳамин нарх навои телефоное ки дар магазин мост дар дигар ҷо ҳам ҳастай. ҳамин хел условия дар дигар ҷо мумкин буданаш мумкина. Иша ма чӣ гуфта наметавонам. Лекин бародарое ки мебиён ай мо харидорӣ мекунанд ва мода бовар карда заказ мекунанд, ҳазор раҳмат шумода ва барои дастгиритон алоҳида раҳмат. Умедворам соҳиби телефон мешен, касе ки бошад ва касе ки телефон харидорӣ мекунад, марҳамат падаркоро харидор кунад. ҳозир дар ҳаминҷа ман худам ҳисоб карда барона 188 дона падаркай. Барои чӣ? Барои ки шарикое ки 200 та бояд мешид, шарикамон я 12 та шикастай. Ва ин худи 188 та шарик дар ҷа ҷо кардагем. Бемалол омода мегем иншоаллоҳ то тамом шудани ира бо иншоаллоҳ бо падаркора мемонем. И далши дар YouTube канал видео мебурад, интерес мешавад ки бачаҳо чӣ мебаранд, чӣ намебаранд. Ну, далши 18 тон мекунем. Мараман омода бигем магазини Realfon дар хизмати шумо. ҳар рӯза кор мекунад аз соати 10 сар то соати 10 бегай. Адреси мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый. Ҳар рӯз кор мекунад. Я бор дигар адресро мегӯм. Метро Бутырская, шаҳри Москва, 4-ум выход, торговый центр Зеленый. Бемалол омода мегирем, магазин ҳамвақт дарш барои шумо кушода. Саломат бошед.